тамошобинони азиз, анамихе изумрудора материалои изумруд анишонтием дубайски ино бечхол пушида мешава, материалаш салқин, шумо метавонед дар тобистонам ира пушеда мешад, дар тобистон дар тобистонам пушед. Бинед ҳозиҷа чанд ранг дора, ҳамаша нишон метавам. Як либосаш 700 сомонай. Каседа ки дар кор бошад нависед, мо доставка дорем. Ина марҳамат, инами бодигаглуш тоза дубайскиян ино. Нигиношунам бинед, нигинои ино ҳамаш заводскоян. Хе блеску, ҳам хе дигару дигар. Ина оранҷевиш. Аҷоиб фасон бо и оранҷевиш. Ина баъд ҳаст азанаи намудо. Диде? Иёям ҳамин нархан 700 сомонан. Арганзои ҳозира. Хулоса бине кардомиш дар кор боша, як либоси ҳамино 700 сомонай. Диде? Ина ишам хушрувак якумгиш. Баъд анаминоям ҳамин нархан. Як либосшон 700 сомон. Инора чӣ холкати мепӯшӣ? Ана дигар ваёшам ҳаста иҷа дар ангуш. Фиолетови дора, намхе кабути осмонӣ дора, намхе гулмайда, изумруд. Ино материалои изумруд. Ҳам материал худаш блеск дора ва ҳам намхе сангчои заводской оригинал доран. Ина 700 сомонӣ як либоси и. Ира бинед чӣ хушруван. Ана инаш некем якташам инҷада 800 сомон будай. И кори дастӣ дора, барои ҳамо 800 сомонай. Дигарош 700 сомонӣ.